ассалому алайкум тамошобинони азизи ютуб канали Маъмур Азия. имрӯз рӯзи якшанбе мо қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ ҳоҷаги Эшбек Саттаров. дар ин видео навор кардем говҳои гӯсаладор, ғуноҷинои буғуз, буқачаҳо, гӯсалачаҳо, буқҳо барои бастан, буқҳои фарбе, савдошидагишу вақти савдо ҳамаш ҳаст. якта лайка монда видеоро то охир тамошо кунед. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ва канали мо обуна шавед, ба тикток канали мо бидроед. дар оҷа тез говҳои гӯсаладори фурӯшӣ мепартоем. метавонед тамошо кунед, харидорӣ кунед. ссилкаш дар описание ҳаст. видеоро то охир тамошо кунед. рафтем. савдо шид 4 та буқача. наи якумшай, наи дуюмуш, наи сеюмшай. инами ҳар сеш 1200 савдо шидагия якҷоя ҳар сеш. онаи худаш тоққа 3636 савдо шидагия. гови гӯсаладор пародаи маҳаллӣ. гӯсолаш чорумзойдай. нархиш 9500 то 9 литра шир доштааст. гӯсолаш буқачай ғуноҷин? ғуноҷин ҳа? гӯсолаш ғуноҷинчай то 9 литра шир дорад. саҳару бега. бозор то чанд қара кадака? 7800 бозор кардааст. савдо шидестай гови гӯсаладор пародаи маҳаллӣ то 8 литра шир дорад мега. чорумзойд гӯсолаш буқача. ҳаштод чанд кадан? 8600 8700 бозор карда истай мега. чорумзойд будааст. матароли фурӯшӣ. аввал яхширо тамошо кунем, баъд тетехаша гап мезанем. мана састеянеш фақат ами мол бор када гаштаги ай фурӯшӣ. адрес ноҳияи Дӯстӣ. мана кузовам дора. нархша чанда гуфтӣ? 10000. 10000 мегем бо муомила дора. 10000 муомила дора. ҷои пулгириш 9000 ай. рақами телефона гап зан. 900 77 95 58 58. харидоро боша занг мезанед. адрес ноҳияи Дӯстӣ ай. совхози Москва. совхози Москва будааст. нуму мусофир. акай мусофир. гови гӯсаладор пародаи маҳаллӣ. дуюмзойд гӯсолаш буқача. нархиш 6500. шириш чанд қа боша? саҳару бега 4. саҳару бега 4 литр шир. бозор чанд кадаста яка? 57-56 бозор кардаста. 6.5 гуфта судагия. гови гӯсаладор пародаи маҳаллӣ. чандумзойд яка? дуюмзойд. буқачай? гӯсолаш буқача дуюмзойд. хуб, шириш чанд қай саҳару бега? 8 литр саҳару бега. 8 натия ами то 6 тарабития басай. бозор чанд кадака? бозор ака саҳари 8000 ки буд, 73-74. 8000 саҳар пурсида будааст, додагиш нест. ҳозир 72-73 карда истай мега. на ғуноҷини зотии буғуз. 7 моҳа буғуз будааст. нархша 10000 мега. бо савдо мешавад. то 8000 бозор карда истай. ҳозирашта додагиш нест. ғуноҷин беҳтарин ай. қисирай буғуз. қисирай буғуз. буғуз 7 моҳа буғуз. якумуштай дуюмуш? якумушта буғуз а? 8 гуфте на? бозор чанд кард?
61 бозор кардеста 8000 гуфтасудагай 7 моҳ буғза якум гусолашда буноҷин буқача бачаи зард пародаш гарени хушуай 3000 гуфтия 3000 савдо мешава 25-26 бозор кардеста буқачаи ёш пародашам хубай савдо шуд наи буноҷинча 2300 дуташ савдо шуда ҳардушам 2300 буноҷинай ҳардушам барои мол кардан гирифтагиай на буқачае ки пародаш хеле созай моли бо калом мешава моли калом мешидагиай 5800 мега нарша савдо мешидааст бозор ай 5000 сар кардагӣ то 54 кардаистай ишам ози нарша мефаҳмем и карпатчара 4800 бозор кардаиста будай иш пародаш ҳақиқат хубайнеки чилиду чилиседа бития ма худум мегирам мана буқача савдо шидаистай мана якам савдо кардеистай то 4000 бромадааст ма худум амира 37 кадам 37 надодак мана соҳибаш бурата мешавад савдо шидаиста унаи буқача пай средни то 4500 бозор кардаистай айвайда пастарам кардагиай ҳозирашта надодааст 4 маку саҳар кардагиай савдо шидаиста дутта буқаи средни ҳар душа саҳар 8500 кардагиай 8500 чорними гуфтаи судагиай саҳар 8500 кардай ҳозирашта ёнкас конкретно нарх кардагӣ нест мега и 5100 сомон савдо шидай ҳоли савдо шид надодая значит надо 51 дам надодааст ҳоли ман савдо шид гуфтам 51 кардаиста ҳоли додагиш нест ҳамин буқачара моли зураю нархшам зур гуфтаистанеки саҳар ҳамира 53 кадагиай ҳами ба ҳаме диҳаваяй буқои калон буқо барои бастан 10,000 савдо мешавад наи сеташ булар че исмшам 10,000 будааст то ҳамиҷара мана ҳозир айқафошам нишон метем 10,000 меган бо савдо мешава бозор 8500 ками камиш то 9000 85 87 88 то 9000 кардаистай ҳозир айқафошам нишон метем буқо айқафош пародоша бинӣ ҳамаш барои бастанай наиш савдо шид 9000 мана ҳози барака шид 9000 00 савдо шид дутта буқа мана
ҳар дишам барои бастан 19 000 ҳар диш савдо шудааст. боз димшам нишон метем. аввали шабинед но бухай қафош 19 000 рона ҳар диша харидагиай. наи димаш соҳибиш наи братанай. қай фарбе созай пародашам бад нест. ана буқай калон буқай пародаи чорни пёстра 20 000 мега нарша савдо мешава то 16 нима бозор карда иста. килоша намедонем неки.